این مرد می‌خواست از ماهیگیریش لحظه‌های جالب‌تری را به نوار گیرد، اما به جای ماهیگیریش خودش باعث لحظه جالب‌تری در این نوار شد. سلام دوستان عزیز، خوش آمدید به کانال نکا توپ. به کانال ما ابناش در زنگوله رو پخش کنید، یک لایک دیگر و ما نوار رو آغاز می‌کنیم. رفتیم. دوستان، شما тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. دوستان، чигуне ки мебинем, ин асл як ҷонвари шӯх ва беадабе будааст. шумо чӣ фикр доред? бинед ки ин духтар чӣ гуна дар болои дучарха ҳунарнавоӣ мекунад. Он ҳам бошад, ӯ дар ин кор фақат ҳамагӣ як чархро истифода мебарад. ин ҷавон бисёр эҳтиёткорона девор месохт. ногоҳ девор ба пуррагӣ чапа шуд ва ҳама аз заҳматҳои ӯ барбод рафт. бинед ки ин ҷавон чӣ гуна аз хатари як моҳии азимҷусса наҷот ёфт. ин яке аз лаҳзаҳои даҳшатноке дар умри ин ҷавон хоҳад шуд, ки ҳеҷ гоҳ фаромӯш намешавад. тамошобини гиромӣ, чӣ тавре ки мо дар наворҳои гузашта ёдрас карда будем, вақте ки ронанда аз ҳудаи ронандагӣ хуб намебарояд, ҳатман ин гуна ҳодисаҳо ба амал меояд. вақте ки ин ҷавон пойафзолҳояшро кашида хост ба об дарояд, аммо пояш лағжид ва ӯ ин гуна ба об даромад. ҷавони навбатӣ бошад, мехост ки аз об берун барояд, аммо худро нигоҳ дошта натавонист ва дубора ба об афтид. оқибат ба тарзи хандаоваре аз об берун омад. мард даҳонашро кушод то ин ҷонвар ворид шавад. дӯстони азиз, ин чӣ гуна ҷонвар аст ва чаро бояд дар даҳони ӯ дарояд? шумо агар донед, дар комментария нависед. дӯстон, ҳамеша эҳтиёт бошед, аз ҷумла мардон, зеро ҳатман занатон ягон рӯз мефаҳмад ки шумо чӣ тамошо мекунед. ин духтар мехост ки ҳунарнамоӣ кунад, аммо маълум шуд ки ҳунаре надорад. бечора духтар. ҳатман шиносҳояш ӯро хеле зиёд масхара хоҳанд кард. баъзан вақт мо корҳои ахмақонае мекунем, масалан ба монанди ана ин мард. ин мард калидҳоро дар зери нишастгоҳаш пинҳон кард. фикр мекунад ки агар бозгардад, онҳоро меёбад. дӯстони азиз, баъзан вақт мешавад ки оддитарин ҳаракати ноҷо метавонад воқеаҳои нохушро ба миён орад. баъзан вақт фақат чанд сония байни мо ва ҳодисаҳои даҳшатнок фосила мемонад. хушбахтона бо хости Аллоҳ, аксар вақт аз ин гуна ҳодисаҳо мо дар эмин мемонем. бечора аз ӯдаи идораи аробахоб баромада натавонист ва аробаро чапа кард, аммо хушбахтона худаш солим монд. бинанда дар нигоҳи аввал фикр мекунад ки ин мард тавассути банд ба осмон часпидааст, аммо баъдан маълум мешавад ки ӯ ба чатр, яъне дар парашют овезон аст. чӣ тавре ки набошад, дар воқеъ бисёр як саҳнаи ҷолиберо баъди худ боқӣ гузошт. дӯстони азиз, чӣ тавре ки худатон медонед, бисёри вақт бо айби ронандаҳои бепарво дигар ронандагон ба садама дучор мешаванд. агар ба фикри мо розӣ бошед, дар навор лайк монед ва дар комментария фикротонро нависед.